Салом алейкум бародарони қандонабодум, зиндаву сарбуланду хон обод бошед. Ҳозир дар ваҳдат як духонага срочно ба фурӯш мондагиаст. Мардак залун монда мефурӯшад. Ҳозир мебурем навор мекунем уҷа. Ориентировка. Мана ваҳдат трассаи Данғара. Мана байрақи парчами давлатӣ, нишони давлатӣ, доми баландошона даҳетаҷа. Поёнош мағозаи хӯрокворӣ автови. Пушти ҳамин домда бо ҳамин хеле домай. Ҳамаги як 20 метр. ҳамин хеле домай медурем хонара ба шумо пешкаш мекунем. Кадаме харидорай, аними адрес хати биёен савдо кинед. Шумо намешавем. Рафтем. Бародарон мана доми неҳетаҷа баландошона. Мана баъзеи хушрӯ, оли дуни квартира медурем. Квартира нишон метон. Вайне иҷа бачаҳко бо бозӣ мекунанд, инак дудакчаҳко бозӣ мекунанд. Беҳтарин ҷо ҳамагӣ 25-30 метр то ҳамин домаи трассаи Душанбе ваҳдат. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони қандом, зиндаву сарбуланду хон обод бошед. Касоне ки мехоҳад граница перескат куна, марҳамат бо ширкати Диловар занг бизанед, дар тамос шавед, суҳбат кунед. ҷипҳои нав, ҷипҳои тезрав, ҷипҳои баландҳаво дар хизмати шумо бо ширкати Диловар. Бо хости Аллоҳ соқу саломат мебара, миёра иншааллоҳ. Ҳозир дар панҷуми этажи мо подъезду кушод, калон, подъездошум калон. Хоб мана дуруни хона медурем, ду хонага буда, ду хонага. Мана медурем просто ҳамин ваннара, ине якум ваннара нигоҳ кунед. Чихел ваннаи кушод. Ванна отдельный, ваннаи кушод. Нав мегум ку. Нав ҳамин бародар хонара тайёр карда, оли дар ин хона зиндагӣ надора ин марда. Ин хонада фақат тайёр карда, камтар залун монда, хай мега вай мекунам, мефурӯшам. Мана як ҷои ҳоҷатхонаи кушод, отдельный. Мана яъне кушоди ҳоҷатхонаро нигоҳ кунед, чӣ қадар кушода. Хоб, рафтем. Мана инҷа бародарон кухни, мана кухнира таппа тайёр кардаи бародар. Мана то оли рамуза ремонткуниш ҳасадага, авон назадагӣ, май кардагӣ. Фақат мебиёрам таҷҳизотҳои кухнира миёри насб мекуниму зиндагиро сар мекуним. Оли хона мерем, хонаша ба навор мегирем. ханкане хонаи мана ҷода хонаи якумуш, сол хонаи якумуш спальни, мана спальни. Мана ҷои телевизора мондагӣ неста. ҳамаш ба дараҷаи олӣ. Мардак ремонт карда намедонам хайки динё ҳам як бо як залун мешавад, бо сол савдо мекунӣ, мефурӯшӣ. Мана ҷо балконшакуш як чиз дигара хотиррасон мекунем ки мана стадиони ваҳдат пештар биё. Стадиони ваҳдат мана нишони давлатӣ, парчами давлатӣ, як ҷои хушбод ҳаво. Мана иса тамошо мекунӣ, то тарафи чӯртак, то ҳамҷоро тамошо мекунӣ. Нера хонакҳои хушрӯ. ҳакара бубош пул надорам, агар хеле харидор бу ин мардак аки ма залуни баду мегӯяд. Хай мерем хонаи дигариша, хонаи каме зал шавинем, зала. хуб, мана марҳамат зал. Зал будаги ҳамин фақат бовакр зал ҳамин боинаки чи абоймои чи яки намедонам чизои ҳастаки ҳастаки чидора бори ман нав дидаистам. ё телевизора мана беҳтарин зали калон. исро ҷои ҳамин тамошо ба трассаи Данғара тамошо мекунед, меравед. бародарон хонаи беҳтарин. ман ба шумо ина навор кардам, партофтум. агар хонахар бошем ай трасс ҳамагӣ 25-30 метр мебурад. пушти ҳамон доми густагида иста медурад 5 метр. акар шунидан кай бояд монанди дидан худтон занг бизанед ин номрода бубуроен ҳамин бародар хати барои чӣ мефурӯшад, чикор карда, саром карда шума ва ин қадар меҳнат карда мефурӯшад. ина шумо савол ҷавоб гиред, нархи навора шумо мемонед.
برای برادران خریدار بشین دل نکنین همین نمره دا زنگ بزنین قطعا مرده بیاین صحبت کنین این مثل پلی اندک نیست که های شید دید ندیدم بیاین مسئله میکنی در یه خیلی آدم هستن که بیاین زوجای مهربانشون که میاین میبینن معقول میکنن بعد خود را سوال میکنن تراموش نکنیش میکن را زنده و سربلند و خانه آباد باشه وقتی که سوالتون چید در که بابا داره فراموش نکنید